мегум замоне расид ки дигар на зинда қадар дора на мурда. агар ки дар зинда буданат хурдод натониста коре мекунам ки ай мурдат бихӯрам. марде тоқа монда ай зиқива гуруснагӣ мурда мурдаш гуспан киштана як гала одам омад хеше табораи дурӣ омадан ки тай хокиш кунан лекин ришта як қадам сониш намондан шодиш кунан мо дамас шитем да кӯчаем ё ки да клубем то мурдан да ҳама бадбади мурдан да ҳама хубем гап доштем гӯш накардан мурдем гапомон нагуфта гапосториси халқ вақте рӯи гурмогул мешкуфа ба қадри мо бади мурдан мерасан сад дареғо мурдамон ба қадри зинда пишти садаре мо баъди мурдан хубиёмона қадр кунан чӣ суд мурдаи мо бизнеси блогеро ки кор кунан сум марги ғариба чахе дадили ё чаш сузан зад болои мулои ютуб печати дузах зад зери ниқоби муло маҳкам кардан раҳмона аллоҳ меган фаромӯш кардан ки ю раҳмона ё хиёл мекунан аллоҳ то қаввора мебахша мумкин кафани хичам да бозор мондия наршан монда хуни мурда тар карда метия фарзанда бода ютуб мулову пешқадама арзанда биё мардакшем ба калак гирем гуноҳа ҳама зиндакаш мурда парастем дӯст дорем ҷанги ғама туи камбағал тоқа саги бой зоям медава мурдаи боям ба ҳаму тобути чӯвӣ мерава нашид фамонда нашиди ёдамойда ниқоба ҳама да интернет раҳи рост мекоба хатя раҳи рост да қафошай метоба да кадр неки аю раҳ да лайк бисёртар дора қадр нашид фамонда нашиди блогерой до пустара ҷинга зада дупола ислом насият дора мара гӯё ҳаракат дора ба гап исло куна халқа лек шайтон да гирди хичон печондагӣ ҳалқа